ҳолати санитарӣ ва эпидемиологӣ бозори гулистони шаҳри Хуҷанд аз ҷониби раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода ғайри қаноатбахш арзёбӣ гашта буд. Дар як тарафи бозор ноқилҳои барқии худсохт овезон буда ба ҳаёти одамон хатарнок буд. Асфальтпӯш набудани роҳ ва ба талаботи зидди сӯхтор ҷавобгӯ набудани ин мавзеъ боиси ташвиш гардида, раиси вилоят зимни боздиди худ аз ин бозор супориши қатъӣ дод. Мебоист то санаи 20 март бозор пурра таъмир ва аз нав барқарор шуда ба меъёрҳои байналмилалӣ ҷавобгӯ гардад. Ҳамчунин ба масъулини хадамоти давлатии оташнишонии вилоят супориш шуд, ки вазъи ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Болтубой, яъне бозори Гулистон беҳтар карда шавад. خیلی بازاری یک همون بازاری کلا یک اسفالت نمیتونی کنی. شهر نمیداری تو به رئیس. چیکار به هیچ چیزی نمی وای کردن همه چیه. مرکز شهرنده تا نوروزون بهلار. تا نوروزون نویسته گریتون پول را اینجا منفعش کرده شود. فهمیدی؟ حالتی وای تجاری. حالتی بی‌خطری. فروشنده ها تامین کرده شود. صاحب بازار هم اینجا ترتیب داره. دیدی مده oyuna bandi kunad rang kunad peshanda Navruz به گوه‌های گواهکاران چکار میکنن؟ درشون تازه میکنن، خانه‌شون رنگ میکنن، سیاهی‌های گرو بپرفتن که خدا فیض و برکت بیاره. این احوال بینیتون. супориши раиси вилояти Суғд дар ин бозор қисман ба иҷро расидааст. Танҳо оинабандӣ ва асфальтпӯш шудани дохили бозор боқӣ мондасту халос. масъулини маъмурияти ин марказ мегӯянд, ки наздик ба маблағи 200,000 сомонӣ пештоқи бино ва дӯконҳои мавҷударо таъмир ва аз нав барқарор намуданд. Рустам Тошматов соҳибмулки қисмати 42 аз 186 сотиқи бозори Гулистон аст. Вай мегӯяд, дар ҳудуди тақрибан 50 сотиқ корҳои таъмиру таҷдидиро ба охир расонда, гӯшаи бехатарӣ аз сӯхторро низ ташкил намудааст. инҷоҳо масъалаи санитариш нағз набуд. мана як қатор дӯконҳо ин тарафи даруну, як қатор дӯконҳо тарафи берун, дӯконҳои гӯшту, аптекаю, даромади бозоре якли беҳтар кардем. мана бо омади Наврӯз муҳтарам раиси вилоят супориш дода масъалаи таъмир ба мана ҳамаша то ҳамин Наврӯзе иҷро карда шуд. ҳоҷатхона асри нав ремонт карда шуд. равған бозор бехе болошон бирзин теги бирзин мешнам як қатор рози ман рафта я бор вай куним беним гуфта будам. ҳаминҳо шароиташ нағз набуд. ҳамин борон борадам бовар кунед сараш мечавкид. мана қай ҳамошон ҳозир болоши сарпӯш карда асри нав карда ҳамин магазинҳои ҷошбе бо магазинҳои нав шуд. ҳамаш ремонт асри нав ҳамун сараш то охирша то болопӯша ҳамаш 100% шуд. дар ҳудуди бозори Гулистон 42 нафар соҳибкорон ба фурӯши маҳсулоти хӯрока ба монанди орду равған, макарону гречка, обҳои ташнишикан ва дигар навъи маҳсулоти ниёзи мардум машғуланд. Ҷумъабой Савриев 12 сол инҷониб дар ин маркази савдо ба фурӯши макарону гречка машғул аст. Вай мегӯяд, солҳои қаблӣ бозор ба талаботи оддитарини санитарӣ ҷавобгӯ набуд. Акнун баъди таъмири ҷорӣ нисбатан ба меъёрҳои стандартӣ мутобиқ гардид. ба наздикии ҳокими шаҳри Хуҷанд, ҳокими вилоят ташриф оварда буданд. дар вохӯрӣ бо соҳибкороно бо банаи бозор раисони бозор ҳокими вилоят супориш гузоштанд, ки дар ин боҳи мубораки намуд пеш аз Наврӯз бозори Гулистон аз таъмир бароварда шавад, ҳолати санитарияш ба ҷош оварда шавад, барои соҳибкорон фаъолияти корӣ ташкил карда шавад. бо супориши ҳокими вилоят бозоре ки чанд сол бозор таъмири ҷорӣ намуд аз таъмир бароварда ҳамин дӯконҳоро ба фаъолияти санитарӣ генерӣ муҳайё карданд. ҳама корҳои барои соҳибкорон муҳайё карданд. бино ба иттилои масъулин, бозори Гулистон ба ду қисмат тақсим гардидааст. дар қисмати дигар низ корҳои таъмиру тармим ҷараён дорад. мутахассисон барои ба талаботи санитарӣ, гигиенӣ ва эпидемиологӣ ҷавобгӯ шудани маркази савдо кӯшиш доранд. эҳтимол меравад, ки баъди пурра аз таъмир баромадан бозори Гулистон ба меъёрҳои байналхалқии стандарти ҷаҳонӣ ҷавобгӯ шавад. ҳузур Шимафнушкур ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.